ин ҳуҷҷатҳоро мо чӣ хел фаҳмидем ки қалбакӣ ҳастанд. мо муроҷиат кардем ба ФМС-и Москва, рафта онҷо ин ҳуҷҷатҳоро пурспос кардем ки ҳамин ҳуҷҷатҳо ҳақиқатанда ҳамино ба қайд ҳастанд ё не. аммо аввайҳо дидан гуфтанд ин ба қайд нест. Файзиддин Сангов яке аз садҳо қурбониёни миёнаравҳои фиребгар аст ва хоҳиш дорад ки чеҳраашро дар навор нишон надиҳем. Ин муҳоҷири тоҷик 7 моҳ пеш бо 6 нафар дӯсташ пайи гирифтани иҷозатномаи зисти муваққатӣ ва ё РВП дар Русия ба доми қаллоб афтида аст. Бойназаров Аскаралӣ ба ман занг зад, гуфт шумо ҳуҷҷат мекунед ё не? Ман гуфтам ҳоли ман фикр накардам. Бо гашта ба ман занг зад, гуфт ки ман ҳамаи ҳуҷҷатҳоро мекунам, ба кори кадам ҷавоб гуфтам метавонам. Ино ҳамаш аз рӯи қонун мешавад. Ман ба ӯ бовар кардам. боварии Файзиддин ва дӯстонаш ҷамъан зиёда аз 700 000 рубл ё 10 000 доллари амрикоӣ зарар овард. ғайр аз ин ду рафиқи ӯро бо ҷурми тақаллуби ҳуҷҷатҳо бо пардохти ҷаримаи ҳангуфт аз Русия хориҷ кардаанд. Файзиддин мегӯяд қаллобро наёфта аз гиребони ҳамсари никоҳии ӯ гирифтааст. Ман як маҳдаки дар ҳамин Аскаралӣ ки дар ҳамин Москва шинос шудам. Ман 3 фарзанд дорам. Вай намедонам чӣ кор мекард, чӣ кор намекард. Мана бо як одам занг зад, одами бегона. Гуфт ҳамин конверта гир бард. Ман гифтам бурдам дар ҳамин конверта. Вай одамо ман овардан ки што документ и всё. Вай худаш ман документ ки заниматься мекунам мегуфт. Тамом. Дига ягон ман бо чанд бор ман предупреждат кардам. Гуфтам ин чӣ кор? То аралаш нашав ба кори мардаки аралаш нашав. Тамом. Ман меқай кор кардагӣ. қазияи муҳри қалбакии иҷозатномаи зисти муваққатӣ Файзиддин ва ҳамсари қаллобро то дари намояндагии хадамоти муҳоҷирияти Тоҷикистон дар Москав овард. онҳо мегӯянд чунин ҳодисаҳо дар Русия тез ба вуқӯъ мепайвандад. ба гуфти онҳо шикоятҳо ба монанди ин аз сартосари Русия ба онҳо мерасад ва ғайр аз машваратҳои ҳуқуқӣ ба зарардидаҳо дар баробари қаллобон дигар чорае андешида наметавонанд. Механизми миёнаравӣ дар байни муҳоҷирони мо ҳамин қадар авҷ гирифтагӣ аст ки миёнарав ҳангоми масалан ба кор ворид шудан, миёнарав ҳангоми гирифтани ин ёки он ҳуҷҷат, миёнарав дар масалан ба расмият даровардани патент. ҳолон ки қонунгузорӣ мегӯяд ки барои гирифтани масалан амун иҷозатномаи зисти муваққатӣ вай ҳатман бевосита ҳамун процедурое ки барои гирифтани ҳамун ҳуҷҷат санада аст вай бояд шахсан иштирок кунад. Ягон миёнарав кафолат додан наметавонад ки ин ҳуҷҷат санад аслӣ аст ё не. қазияи Файзиддин имрӯз бо баёноти таъаҳудии ҳамсари қаллоб нуқта гузошта шуд. Дилрабо Тилякова уҳдадор аст ки тӯли 2 сол нисфи зарари молии Файзиддин ва дӯстонашро пардохт кунад. вале аз нақли Дилрабо бармеояд ки ӯ низ қурбони рафтори ҳамсари ҳиллагар шудааст ва аз натиҷаи кор норозист. Номарди кадраф ман имрӯз ариза навистам ки рисқи фарзандома ҳамиҳо ватиам гуфта. Маҷбурам мана фиреб дод чикор кунам. Манам омадам агар ман рои ҳамин чихегам ба ҳамин кор агар қатӣ мебудам ё ба ҳамин кор аралаш мебудам ман мегирехтам ё ба ҷо мештам ранги аввал ягон шаҳри дигар мерафтам. ҳамзамон ба назари коршиносон қаллобиҳо дар самти гирифтани иҷозатномаи зисти муваққатӣ меафзояд. муҳоҷирон дар пайи раҳоӣ аз пардохти моҳонаи патент кӯшиши ба даст овардани РВП ҳастанд, вале дар ин росто ҳукумати Русия квотаи иҷозати зисти муваққатиро то 15% дар соли 2016 коҳиш додааст. ба андешаи таҳлилгарон ҳамин омил сабаби гарм гаштани бозори қаллобиҳо хоҳад гашт.